забон ҳастии миллат нишони давлати ободу озод ва сарфарозии ҳар як фарди тоҷикистон аст. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон рӯзи забони давлатӣ ва рӯзи омӯзгор бо баргузор намудани чорабиниҳои маърифатӣ, тарбиявӣ, конферансҳои илмӣ адабӣ гиромӣ дошта шуд. аҳли маорифи вилояти Хатлон рӯзи забони давлатӣ ва иди касбии омӯзгоронро дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ истиқбол гирифтанд. тавре зикр гардид, ҳар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон вазифадор аст ки дар ҳимоя ва рушди забони давлатӣ масъулияти хос дошта бошад. забон рукни асосии давлатдории ҳар миллат буда, мақому манзалат ва таъсири он дар ҷомеа ба ақлу хират ва маърифати мардуми соҳибзамон марбутӣ дорад. зимни чорабинии фарҳангӣ сиёсӣ таъкид карда шуд ки забони тоҷикӣ аз забонҳои ширину фаромӯшнашаванда миёни дигар забонҳо маҳсуб ёфта бо шарофати соҳибистиқлолӣ ва ташаббусҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон боз ҳам рушд ёфтааст. забони давлатӣ дар кишвари азизамон ба рамзи иттиҳоди миллӣ табдил ёфта омилҳои инкишофи рушди давлат дониста мешавад. ҳамчунин дар баробари ҷашн гирифтани забони давлатӣ иди касбии омӯзгорон низ таҷлил гардид. муовини раиси вилояти Хатлон Анзурат Абдусаломзода бо сухани шодбошӣ баромад намуда зикр дошт ки дар партави сиёсати маорифпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми солҳои истиқлолияти давлатӣ дар қаламрави мамлакат аз ҷумла шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон садҳо иншооти муосири соҳа муҷаҳҳаз бо таҷҳизоту воситаҳои муосири хониш, бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст ки дар рушди илму маориф мусоидат мекунад. дар вилояти Хатлон низ шумораи муассисаҳои таълимии хушсохту муосир афзуда ба сатҳу сифати таълиму тарбияи насли наврас таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. сардори раёсати маорифи вилоят ва дигар иштирокдорони чорабинӣ низ бо сухани шодбошӣ баромад намуда оид ба нақши омӯзгор дар таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон баёни афкор намуданд. гуфта шуд ки калиди ҳама гуна дастоварду пешравӣ муаллим, омӯзгор ва хазинаи маънавию илмии ӯ ба шумор меравад. аз ин рӯ самаранок ба роҳ мондани корҳои таълиму тарбия аз ҷониби омӯзгор имкон фароҳам меорад ки сатҳи мафкура ва донишу ҷаҳонбинии толибилмон боло равад ва онҳо ҳамқадами замон гарданд. муаллим ба қавли бузургон муҳандиси рӯҳии инсон аст. тавре ки муҳандис нақшаи кореро ташкил медиҳад, муаллим низ аз рӯзи аввал ба шогирдон адаб меомӯзад ва онҳоро ба илму донишандӯзӣ, ҳаёти солим ҳидоят мекунад. зимни баргузории чорабинӣ аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон гурӯҳи омӯзгорони ҷавоне ки касби пуршарафи омӯзгориро интихоб карданд бо тӯҳфаҳо ва ифтихорномаҳо қадршиносӣ карда шуданд. ҳамчунин дар вазъияти хотирмон чанде аз омӯзгорони пешқадам собиқадорони соҳа бо ифтихорномаи вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва сипосномаи раёсати маорифи вилоят мушарраф гаштанд. ҳунармандони раёсати фарҳанги вилояти Хатлон, ансамблҳои рақсӣ ва бахши фарҳанги ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо пешниҳоди барномаи рангини мусиқӣ хотири аҳли толоро болида гардониданд. ҳар як оҳангу суруд ва софи забон ва пок нигоҳ доштани он буда ҳамчун тарбиятгари наслҳои ояндасози миллат ва давомдиҳандагони анъанаву суннатҳои пурифтихори миллӣ буд.